Рӯз ба хайр ҳаводорону ҳавасмандони дастаи Барселона. Раим Стерлингро Барселона харидор аст, вале се сабабе ҳаст ки монеъи ин трансфер шуда метавонад. Усман Дембеле аввалин бозингаре гардид ки аз ҷониби Хави ҷарима шуд. Дани Алвес Расман бозингари Барселона эълон гардид. худи Хави ба ин розигӣ додааст, вале Куман зид буд. хабарҳои даҳшатноки охир оиди саломатии Агуэро ки метавонад карерашро хотима бахшад дар радиои каталонӣ паҳн гардид. ҳама ин хабарҳо дар барномаи Дӯстон, дар ду видеои охир фаъолнокаи шумо гуфти гапо бешини бадай. ҳазор раҳмат барои дастгирӣ ва лайк монданатон. чиқале ки дестен ман мотиватсия пайдо кардам ва ҳар рӯз дар канал хабарҳои тару тоза бо ақидаи худ барои шумо пешниҳод мекунам. фаъолнокиро давом додам мегирем ва имрӯз бояд дар ин видео ҳадди ақал 2000 лайк ҷамъ шавад. ман медонам ки ин барои шумо он қадар мушкил нахоҳад буд. баъди хабари баргаштани легендаи Барселона Дани Алвес, акнун дар ягон ҷо поза ионбошро гиред ки давомаш мошни бад мегузарад. Футболи дастаи ба истироҳат меравад, вале рақобатҳои мунтахабҳо намегузоранд ки мо бе футбол дилгир шавем. Мунтахаби Россия барои ҷои аввал дар гурӯҳ ба Хорватия меравад. Испания дар хонаи худ Шветсияро қабул хоҳад кард. оё испанцо метавонанд дар гурӯҳи худ ба ҷои аввал бароянд? Бо 1x метавонед тамошои рақобатҳоро бозам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ. ҳамаи маълумото дар комментария. ба ҳама муваффақият. нимовзятгари Манчестер Сити Раҳим Стерлинг зимистон бояд ба Барселона гузариш намояд, аммо тибқи хабарҳо омадани ӯ дар моҳи январ шанси зиёд надорад. сабаби якум ин аст ки Манчестер Сити хоҳиши дар зимистон ба трансферҳо машғул шуда надорад ва агар Стерлинг дастаро тарк намояд, онҳо маҷбуранд ки ивазкунандаи ӯро пайдо намоянд. сабаби дуюм, онҳо намехоҳанд ки чунин бозингари муҳими дастаро ба маблағи кам фурӯшанд, вале Барселона ҳам маблағи зиёд пешниҳод карда наметавонад вобаста ба вазъи молие ки ҳозир дорад. сабаби сеюм ин аст ки ҳарчанд Лапорта бо Гвардиола муносибатҳои дӯстона доранд, аммо дар равзанаи трансферӣ дӯстии онҳо таоман аҳамияте надорад. Стерлинг барои онҳо бисёр бозингари муҳим аст, зеро агар ӯ набошад дар ин зимистони сард курсии эҳтиётиро барои Манчестер Сити кӣ гарм мекунад? дӯстии Гвардиола ва Лапорта барои трансферҳои Барселона ягон зарра аҳамият надоранд, зеро равзанаи трансферӣ ид нест ки Лапорта ва Гвардиола ба якдигар футболбоз тӯҳфа намоянд. барои ҳамин ба трансфери Стерлинг умед бастан на он қадар фикри хуб аст. бозингароне ки аз чемпионати Англия ба Барселона меоянду аз бозиашон дида ҷароҳатҳояшон зиёданд. кофӣ аст мо аллакай аз трансферҳои Англия аллергия дорем. нимовзятгари Барса Усман Дембелеро аз ҷониби бошгоҳ ҷаримабандӣ мекунанд. Дембеле аввалин футболбозе мегардад ки ҷарима меспорад баъди омадани Хави ва ҷаримаҳо ҷорӣ карданаш дар байни бозингарон. Дембеле ба базаи даста соати 8:33 ҳозир шуд, вале соати дертарини ҳозир шудани бозингаронро Хави 8:30 муқаррар кардааст. тамринҳо соати 10:00 оғоз мегарданд ва мувофиқ қоидаҳои нав ки сармураббии даста ҷорӣ намудааст, футболбозон 1,5 соат пеш аз тамринҳо ба бошгоҳ бояд ки ҳозир шаванд. хайрат ки ақаллан дар ҳамин ҳолат Дембеле мақоми аввалро ишғол кард. ҷаримаи Дембеле аввалин фоидаи Барселона баъди омадани футболбоз аст. агар ҳамин хел давом кардан гирад, худи Дембеле ба танҳои тамоми қарзҳои Барселонаро пардохт мекунад, дастаро аз буҳрони иқтисодӣ наҷот медиҳад ва боз 2-3 топ трансфер ба мисли Холланду Погба амалӣ мекунад. маҳз ба чунин футболбозони беинтизом мисли Дембеле ман пешниҳод дорам ки баъди 3 ҷаримаи интизомӣ дар як моҳ маоши якҳафтаинаи онҳоро пардохт накунанд. интизоми футболбозон ҳамеша дар мадди аввал аст ва ин муносибати онҳоро ба касбашон ва эҳтироми онҳоро нисбат ба бошгоҳ нишон медиҳад. Дани Алвес Расман бозингари Барселона эълон гардид. ба наздикӣ ӯ тамринҳоро бо ҳамдастаҳояш шурӯъ менамояд, вале то моҳи январ ӯ вориди майдон шуда наметавонад ва танҳо баъди иҷозаи Ла Лига ӯ имкон дорад ки дар бозиҳо иштирок намояд. гузариши ӯ кайҳо боз дар бошгоҳ муҳокима мешуд, аммо сармураббии собиқи даста Роналд Куман зидди омадани ӯ буд, вале Хави ба баргаштани футболбоз розигӣ додааст. мегӯянд ки Алвес то охири мавсим бо Барселона шартнома мебандад ва агар сатҳи бозиаш ба талаботи Барселона ҷавобгӯ бошад, шартномаи ӯ то тобистони соли 2023 давом меёбад. Барселона дар як ҳафта қариб 3 бозӣ мегузаронад ва ҳатто муҳофизатгарони ҷавони мо забонашон дар замин мезананд ва баъди қисми якум обро мисли гол фаршаст карда менӯшанд аз ташнагӣ. Алвес ба ягон давлати арабӣ мерафт ва он ҷо бозӣ мекард дигар гап, аммо кадом сатҳи бозии бозингари 38 соларо шумо санҷиданиед?
бисёр мехоҳам ки фикрҳои ман хато бошанд, вале Алвес ҳамчун муҳофизатгари асосии даста чунин менамояд ки аз моҳӣ хоҳиш менамоянд ки ӯ болои дарахт барояд. Дирӯз радиои каталонӣ хабари даҳшатнокеро паҳн намуд ки мувофиқи хабари онҳо Дили Агуэро ба бемории тахикардия дучор шудааст ва ин беморӣ ба футболбоз иҷозат намедиҳад ки касби варзишиашро давом дода тавонад. худи Агуэро баъди ин хабарҳо дар твиттери худ навиштааст ки ман мувофиқи машварати табибон муолиҷаи 90-рӯза гирифта истодам ва танҳо баъди 90 рӯз ҷавоби дақиқ маълум мегардад. ҳамеша умеди нек дорам ва хушбин мебошам. доири давом додани карьераам. Барселона то ҳол дар ин бора расман ягон чиз нагуфтааст. Тахикардия беморие мебошад ки ҳангоми пайдо шуданаш набзи дили одам дар як дақиқа аз 100 маротиба зиёдтар мегардад. Дили одами оддӣ набзаш бояд аз 60 то 90 бошад. Футболбозони касбӣ ҳангоми бозиҳо тамринҳо ба таври автоматӣ бояд дилашон зиёдтар кор кунад ва набзашон зиёд гардад. Ва агар дили Агуэро бе тамрину бозиҳо аз 100 маротиба зиёд набз дошта бошад, ҳатто баъди 30 моҳи муолиҷа гирифтанашам ӯ ба майдон бояд барнагардад. Бар интиҳон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.